онеро ки ниёгонамон дар саргаҳи ташаккули фарҳангу адаби башарӣ қарор доштанду дар тиҷорат доду гирифт ҳунару ҳунармандӣ ҳам бесобиқа буданд, ҳар пораи хоку оби ин сарзамин имрӯз собитгар ва гувоҳномаи миллат гардида истодааст. хоса ин миллат пайвандгари шарқу ғарб дар роҳи бузурги абрешим ки шоҳраги асосии тиҷорату рафтуои замонаш буд ба ҳисоб мерафт ки бозёфтҳои аҷинатепаву кофарниҳон ва вахш ин арқомро собит сохтааст ва дар ҳоли таҳаввулоти ҷиддии фарҳангиву техникӣ имрӯз ин бозёфтҳо чун далелу шаҳодатнома миллатро муаррифӣ доранд. барои дидан аз чунин ёдгориҳои нодир ба осорхонаи британия дар шаҳри лондон садҳо нафар аз намояндагони миллатҳои гуногун омаданд. дар ҳошияи намоиши байналмилалии роҳи бузурги абрешим гӯшаи алоҳидаи тоҷикистон бо экспонатҳои марбут ба фарҳанги будоии асрҳои 6-8 оро дода шуд ки он ба макони муаррифии таъриху тамаддуни миллӣ табдил ёфт. ин гӯшвораву гарданбанду ҳайкалчаҳои гуногунрангу гуногуншаклро аз ёдгориҳои аҷинатепаву кофарниҳон ва вахши тоҷикистон муаррихону таърихшиносон дарёфт карданд ки бо гузаронидани омӯзишҳо қадимӣ будани ҳар ашёву бозёфт собит шудаву арзиши таърихиро касб кардааст ва барои иштирокчиёни намоиши мазкур аз наздик шиносоӣ бо чунин ашёву экспонатҳои таърихӣ шавқовару ҷолиб буд. мо имрӯз дар бораи чизҳои аҷоиб дар ин намоиш маълумот гирифтем. ҳама нигораҳое ки дар инҷо мебинед таърихи кӯҳани миллати тоҷикро бозгӯӣ мекунад. масалан дидани ёдгориҳои қадимтарин аз фарҳанги будоии асрҳои 6-8 барои ман хеле ҷолиб буд. ҳама нигораҳои таърихие ки айни ҳол дар ин ҷо гузошта шудаанд танҳо як ашё нест, балки таърихи гузаштаи миллатро ифода менамоянд. аз ҷумла ин нигораҳое ки шумо дар ин ҷо мебинед таърихи бузурги тоҷиконро инъикос менамоянд ки хеле ҷолиби диққат аст. ман дар китобҳо хонда будам ки тоҷикон таърихи қадима доранд, вале акнун намуна ё ёдгориҳои ин таърихи бостониро бо чашми худ мебинам ки барои ман хеле ҳаяҷоновар аст. ин нахустин намоиши осорхонавие дар шаҳри лондон аст ки дар он мероси антиқа ба намоиш гузошта шуд ва бо дастгирии сафорати ҷумҳурии тоҷикистон дар шоҳигарии британияи кабир ва ирландияи шимолӣ осорхонаи миллии тоҷикистон экспонатҳои марбут ба фарҳанги будоиро дар ин тадбир ба намоиш гузошт. меросеро ки аз мавқеъу мақоми миллати мо чун мардумони бумии осиёи миёна дар аҳди бостон башоратдиҳанда аст ва онеро ин намоишгоҳ собитгар буд ки дар баробари пайвандсозиву ҳиссагузории мардум дар рушди додугирифти тиҷорат забони суғдӣ низ ҳамчун забони муоширати байналмилалии шоҳроҳи бузурги абрешим дар он замон мавриди корбурд қарор дошт. ҳар ашёе ки дар ин тадбир ба намоиш ҳаст моли 100-200 сола не, балки пайвандӣ ба ҳазорсолаҳои пеш дорад ва ҳар кадоми он порае аз таърихи гузаштагонамон аст. дар ҳоли бархурди фарҳангҳо ва бегонасозии арзишҳои таърихӣ муаррифиву намоиши чунин ёдгориҳо хоса дар сатҳи ҷаҳонӣ ба ақидаи ҳолдонҳо тадбири муҳиму саривақтист. зеро шарти асосии ҷаҳони муосир ин нигаҳдошти таърих, фарҳангу оин ва тамаддуни хосаи миллӣ буда ба ин васила метавон таҳдиди бегонашавии арзишҳои фарҳангиро камрангу бетаъсир намуд. ҳамин гуна шурӯъ аз 26 сентябри соли ҷорӣ то 23 феврали соли 2025 намоишгоҳи байналмилалии роҳи бузурги абрешим дар осорхонаи британия идома хоҳад кард.